ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, аллоҳ хайртон тия. бародари азиз, хеле ки ай ковери видео диди, хоҳар дар ҳолати хеле вазмин аст. баъд наворошу суратҳои асосиша метавонед дар таи видео силкаи телеграм мемонам, дар оҷа бидурии тамошо кунем. мақсад хоҳарчаи мо аз шаҳри душанбе аз тарафи твер бечора як хелаш хатимо суҳбат карда буд ки кӯмак кунӣ. Бугум ту ки суми муайян надора, ман суханози модарша метим иншолло мега чӣ касал аст. Фақат мо хоҳиш дорем ба хотири худо ҳамин навора фаҳм кунӣ, лайк, комментарии хуб кунӣ ки яъне ки мо аян лайк, комментари сум кор намекунем, аммо иё сабаб мешаванд видео дар ин ҳолате ки ҳозир ҳамин ютуб ё инстаграм безеб аст паҳн мешавад. ба хотири худо ман гуфтаистодам. ин хоҳарча чӣ ном дорад? ин хоҳарча Зарина мо чанд сола? 10 сола шид. яъне ҳозир шавҳари апаҷон қатъи суҳбат кардем, дар Тоҷикистон аст. фақат бояд як калияскаш бигиранд ки тай 500,000 400,000 калияское ки миюна мехапанд, пушта мехапанд, гудак мақсад намерезада. ин гудак дига айҳоли модараш мегӯяд наметавона истода. плюс ин табобати духтар, фақат бояд дар назорати духтар бошад. бо наге ки чанд сум дар кор шавад, яъне ки ин ҳама вақт бояд дар назорат бошад. бечора зиндагӣ шароит чизе доштанд, сарф карданд. морам ба хотири худо мегӯем ки кӯмак не картҳои Сбербанк хичонанд, Душанбесити хичонанд, модар дар шаҳри Твер мешавад. халоса қачи занг бизане дар гиҷо аст. ба хотири худо як бор бибинеш модаро аз пеш бо ягон кӯмакш мекунӣ. апаҷон гап зан, ки ҳасти, чӣ ҳасти, кай касал шид, барои чӣ инчунин шид ин кӯдак. ҳамсини видео ги гап зан. медонам ин модар бечора блогер нестай, ҳар чӣ кард ба хотири худо мекунад, ба хотири фарзандаш. нигоҳ кунем, мо модари хоҳар дорем. хела одам аз зур мебиёяд ки рӯи экран мебурад. ҳар кас намея дар пӯсти худаш ҳис кунад. гап зан, мебахшӣ модарҷон. Салом алейкум бародаро. Ман ами 2 сол 3 сол мешавад ки ами кӯдака ба хотири ами тавобат овардагим амиҷа на ки мохи иҷа ама документ патент қатъи ма хай илоҷи кардем, духтурода гузарондем, нишон додем. ҳисоби касалаш ай ҳисоби вайш укол шуд, намедонам чӣ укол буду. 2 солагаш кӯдаки соз буд, модарзод набуд. дар ин поликлиника бурдем укол кардам ба ами ҳамунҷода дар реаниматсия ғалтид. баъд ай ҳавай дига кӯдаки ман ай раҳгардию, ай гапзанӣ, ай ҳама чӣ мондаге. то ҳоли ами тавобат кардем, чӣ дигаргун нашуд. баъд ҳамин модари мохдиломон чӣ шуд ки қапида шиштан то кай мешинем гирифтем овардем, ина чизе доштем расход кардем овардем ша. иҷа ами сарша аппарат гуфтам мондан дар кораи духтурои оби сараш худаш намефурад. гирифтем хай бо бачаҳо ёрдам кардан, ама аппарати сарша мондем. сарша дар сараш чӣ мондаги мега? шунтиро негаловно мозг кардагим аппарат. аппарат шунд ном дошта. дар сараш мондем. баъд авай бояд ки ина мо бисёр лечение кунем ки ӯ шунд кор кунам, аппарат кор куна. ҳамоншта зур мо намераса. мо патент кардем. ман кор намекунам, ами як ҷо документ кардам, чӣ кардам дига ҳамишун патенти мара супордистай. худшам патенти мара намерасем дар ин кӯдак. ина бо хая илоҷи кардем, бо як бори дига камтар ёрдам кардам, бо хоб кардем ба алисада. бо ҳамун духтур бечора ёрдам кард, бо пули худ мана гирифта, ҳамин кӯдака пули хобша гирифта тамом. 70,000 гуфтиё? қариби тая. дӯстони азиз, гап бисёр агар гап занем то саҳара дарди ин модар тиёр намешавад. аз 2 солагӣ инак 8 сол мешавад ин кӯдак дар ҳола дар дасти рӯи ҳамин модар аст. ба ҳамон хотир илтимос бетараф набестӣ. 1 рубл 10 рубл ба хотири Аллоҳ дар роҳи худо битӣ. Аллоҳ мегӯяд дар роҳи ман битӣ, ҳамин як итра ман сад карда мегардам. ваъдаи Аллоҳ ҳақ аст. чӣ гуфтаниём? худованд ба модар сабр бития, ба аҳли байташ сабр бития. ин хоҳарҷона шифои комил бития. мегӯям ки марг зиндагӣ дасти парвардигор аст. чӣ мегӯям? сабаб мешавад суми шумо ки ҳамин хоҳарҷон як табобат мешавад, соз мешавад, дар сараш оҳан мондагида. Аллоҳ мушкилишон осон кунад. модарҷон, мо ба хотири худо картҳои худтона мемонем. Сбербанк Душанбесити хитона мемонад. шавҳар шакни Душанбесити партои академи биё агар Сбербанк хита мемони, рақамои телефони хитан. бародаро, фақат ба хотири худо кунӣ. занг назане, модара вақтша нагире. як маъюб аст. хитон хоҳар додар дорӣ, агар яъне ки он поҳош мумкина агар битуни халишониш нади ки ютуб маҳкамш мекунад. бо яъне ки поҳои кӯдак немошмош ки ютуб бози маҳкамш мекунад. гуфтанiem дӯстони азиз ки ба хотири худо мо ҳамҷа омадагем. яъне ки хунаи бародар омадагем, хай дуош мондан, яъне холисаллоҳ ҳамҷа алҳамдулиллоҳ худо хайршон тия. ҳамҷа нигаҳбин шукарастиян.
چی گفتنیم حاضرش در پیروامای یه روز مثل دو روز مثل من نمیدونم من نوارم کی میپردم نمیدونم یه روز بعد یا 2 روز بعد امروز حاضی یک شنبه چند 4 5 میان برای خاطر نکنم التماس حرکت کنی نوارا پاک کنی رحمت خدا السلام علیکم و رحمت الله